Салом алейкум. Алейкум ассалам ва ассалам алейкум. Омодагӣ чӣ тавр? Все хуб. Маълум аст аз чеҳра. Таболида, настроена, ҳа? Иншаллоҳ. Каме суҳбат мекунем, инҷо як бора меравем. Маъш, каме суҳбат мекунем, баъд мерем. Рафтем. Мард оби дида намекунад. аммо баъдан ҳолатҳо ҳаст, инсонро маҷбур месозад ашки чашмонаш мебарояд, ё ба хотири меҳнат, ё ба хотири заҳмат, ё чизи дигар. оё боре ҳам шудааст ки чунин ҳолат ки ашк баромада бошад? солҳои 96 буд, аввале ки ман ба шаҳри Красноярск рафта будам, шаҳри Красноярски Федератсияи Россия. дар як бозор кор мекардем ва дар он ҷо мо одат карда будем ва ризқ рӯзии худро аз он ҷо меёфтем. ва рӯзе шуд ки соҳиби бозор омаду бозорро вайрон кард ва гуфт ки ман дар ин ҷо як тарголи сентри калон месозам. ва рости гап дар як канораш ҳам ҷое намон ки мо кор кунем ва бисёр зиқ шудем, чунки мо одат карда будем. бисёр мушкилӣ пеш омад, дар кӯча мондем ва ин ҳатто сабаб шуд ки аз варзишам ақиб омад. яъне нарафтем. вақте ки кор набошад, шароит набошад, варзиш ҳам мушкил мешавад. ман ашк карда будам ҳам шабу рӯз, ман дар ёдам ҳаст. ба мо роҳ надодам. бо мурури замон аз байн чанд сол гузашт, ман рафтам ҳамон тарголи сентрро кулан ҳамашро харидам. тақрибан чанд вақт гузашт? ба фикрам зиёда аз 150-200 магазин. аз ин маълум мешавад ки бозор аст, бозор ва бале, бозори калон буд. невай ҳозир бозори замонавӣ, се ошёна. ва рӯзе ман рафтаму дар як гӯшааш шиштаму ва ҳамон рӯзҳоро дар ёдам дорам. замоне буд ки мо дар як гӯшааш ҳам ҷой надода будам ва имрӯз бошад ҳамаш дар мост, ҳамаш аз они мост. ва ман ба тамошобинон гуфтанӣ ҳастам ки рӯзи сахтӣ роҳ афтода нашаванд. ва худованд чунон бузург аст ки рӯзе мешавад ки аз он худтараш шудем. бештари соҳибкоро серкор мешаванд. бизнесменҳо мегӯянд, нафароне ки соҳиби кор ҳастанд, соҳиби тиҷорат ҳастанд, серкор мешаванд. агар дар зиндагӣ бинем парешон ҳастанд, ин тарафу он тараф, нисбат ба оила таваҷҷӯҳ камтар доранд, ё ҳама тарафа. аҷиб аст ки шумо бештар вақти худро чӣ гуна мегузаронед? аввале ки ман ба Россия рафта будам, чун ҳама тоҷикон ман ҳам азоб кашида будам. ман пастиро дидам, сардиро дидам, ҳатто гуруснагиро ҳам дидем. муддате шуд ки дар тиҷорат муваффақ шудам. доимо аз паси кор мекардем, кор. ва ман дарк кардам ки зиндагӣ чунин нест. доимо мо кор гуфта аз паси кор. мо барои кӣ кор мекунем? барои оилаи худ, барои падару модари худ, барои фарзандони худ. ва ман ба худ тасмим гирифтам ки вақтамро бояд ман тақсим кунам. ман ба худ тасмим гирифтам ки вақтамро ба оила тақсим кунам.
ва имрӯз бошад бисёр вақти худро ман дар пеши падару модари худ, дар пеши оилаи худ, дар пеши фарзандони худ, чунки падару модар хусусан ғанимат ҳастанд. ва кор бошад худ оҳиста оҳиста меравад. ростӣ баъдан бисёр шахсҳои муваффақро мебинед аз тамоми пастиву баландиҳои кӯчаҳои зиндагӣ гузаштаанд. аз ин сабаб фикрониҳошон, рафторашон, гуфторашон фарқ мекунад. ҳар нафаре ки ба ин кӯчаҳо гузаштааст. устод мегуфт, ҳамин заргариро дидӣ? мегуфтем бале, чӣ қадар зебо ҳастанд. аммо медонӣ ба хотири зебо шуданаш чӣ шуд? ҳайрон будем. мегуфт, аввал инро ба оташ мезананд, аз оташ мегиранд, бо болға мезананд, малаток, дохили об меандозанд, боз мегиранд, чунин оташ задан об, оташ задан об. аз ин сабаб мустаҳкам мешавад, зебо мешавад ва як қолаби худро мегирад ки ӯ як бениҳоят арзиш дорад. инсон ҳам дар зиндагӣ чунин аст. бисёр суҳбати аҷоиб шуд. рафтем. ҳар моҳ кӯшиш мекунем бо шахсони муваффақи кишвар суҳбат гузаронем, аз таҷрибаи ин шахсон ба худ дарс бигирем ва ҳам аслӣ маълумотро пайдо кунем. меҳмони мо, паҳлӯи мо бо тахаллуси Раҳими Ғармӣ мегӯянд, мо бояд бигӯем ки Абдураҳим, хуш омадед ба барномаи мо. зинда бошед. беҳтарин неъмат вақт аст. вақти худро дарер надоштед, дар барномаи мо иштирок кардед. хуш омадед. Ташаккур бародари азиз. дар мо, дар кишвар ё бурун аз кишвар соҳибкорон сад не ҳазорҳо аст. хусусан дар Федератсияи Россия сад не ҳазорҳо соҳибкор аст. ҳамин муваффақ будани худро дар чӣ мебинед? Якум дар тиҷорат бояд одам ҷасур бошад ва доимо бояд ба пеш равад. аксар соҳибкорони мо баландиро фақат мебинанд. як зарра пастиро бинанд, роҳ афтода мешаванд. бинобар ин тиҷорат ҷасуриро талаб мекунад. бояд ҷасур бошанд, роҳ афтода нашаванд. яъне ки аксари бародарони мо як зарра ки муфлис шуданд, банкрот шуданд, зуд корро мепартоянд. дар зиндагӣ чанд бор банкрот шудаед, муфлис шудаед? як маротиб. ин 2008 сол, ахири 2008. ва мо роҳ афтода нашудем. боз аз сари нав. аҷиб аст, дар ҳамин ҳолат дӯстоне ки паҳлӯ буданд гурехтанд. Не расидам. На? кӯмак карданд. хеш табор, наздико. мо дар таҷриба бисёр соҳибкоронро дидем. бисёр соҳибкороне буданд ки ба қулҳои баланд баромаданд ва ин неъмати худро дуруст истифода набурданд ва бисёрашон муваффақ нашуданд. ҳамин пул, шӯҳрат, давлат инсонро дигаргун карда метавонад. зеро агар аксар мардум суол кунем, мегӯянд пул инсонро дигар мекунад, пул инсонро ин мекунад. пул инсонро дигар намекунад. пул кӣ будан инсонро нишон медиҳад? дар ҳақиқат рост. баъдан нафароро мебинем камакак молдор мешаванд, давлатдор мешаванд, рафторашон, гапзанишон, гуфторашон, ҳатто саломкунишон дигар мешавад. то он гунае ки маълумот дорем, тиҷорати шумо аслан бо мағоза аст. яъне мағозаҳо доред. агар махфӣ набошад, чанд мағоза доред дар Федератсияи Россия? мо қариб ки дар аксарият шаҳрҳои Россия мағозаҳо дорем. шумо кори худатонро дӯст медоред?
муҳаббат доред? албатта инсоне ки корашро дӯст надорад, муҳаббат ба кораш надошта бошад, ӯ пеш намеравад. шумо аз паси пул медавед ё пул аз паси шумо медавад? рӯзе гурбаче бо думи худ бозӣ мекард. давр мезад, мехост думи худро биқапад. аммо гарчанд суръати худро тез мекунад, аз ман дуртар мешавад. дар ин ҳолат гурбаи калонӣ аз боло назорат мекард гурбачаро. гуфт: ҳей, накун, намешавад, мо кардем, нашуд. гурбача гӯш карду аз паси кори худ рафт. аммо нигоҳ кард ки дум аз пасаш омода истодааст. агар аз паси пул давидӣ, ҳамон қадар пул аз ту дур мешавад. агар коратро дӯст доштӣ, бо муҳаббат кор кардӣ, пул аз паси ту меояд. беҳтарин. ҳар кас дар зиндагӣ ғайр аз касби худ боз як шуғли дӯстдошта дорад. хобби мебинем, чизи дигар. фориғ аз кор ё ки хобби шумо боз ба кадом самтҳо ҳаст? албатта шуғли дӯстдоштаи ман варзиш аст. ба ҳамин хотир ман дар хонаи худ як толори варзишии хурдакафам кардам. чанд сол аст ки бо варзиш машғул ҳастед? хело вақт ман аз хурдӣ варзишро назд мебинам. бештар ба кадом намуди варзиш? аз ҳама ман гӯштинги тарзиозод гӯштинги тарзиозод таъриф нашуд. санҷида бубинем. ростӣ бе давоми суҳбатро дар толори варзишӣ меравем. дар ҳамин хона аст? дар ҳамин хонарам ҳаст, лекин дар ҳавлӣ бузургтар аст. бузургтар аст. бед хубтараш инҷо якҷо нишаста суҳбат кардан, ҳам музиқ мешавем, ҳам тамошобинҳо суҳбат кунанд, то толор меравем. хуб, ҳам фикрамон парешон мешавад. марҳамат. рафтем. бахшиш, ман либосҳо марӯш кунам. хуб, ман поён интизор мешавам. ростӣ суоле ки барои аксар тамошобинон аҷиб аст ва интизораш ҳастанд, мегӯянд ки Абдураҳим чанд мошин дорад, чӣ гуна мошин дорад ва барои чӣ ин қадар мошин? ман ростӣ хоҳиш кардам, пурсон шудам ки фуроем, навор гирем. ин мард хоксорӣ кард ва розигӣ надод. фикри ин мард чунин буд ки мардуми мо ҳоло омода нест барои ин чиз. ҳар коре ки мекунӣ мегӯянд ки худашро нишон дод. барои чӣ ин қадар мошин? барои чӣ? барои ман ҳам аҷиб аст. гуфтем бед дар ҳамон пахш, дар ҳамин навор аз худи Абдураҳим мешунавем. барои чӣ ин қадар мошин? дилварҷон, бахшиш агар каме дер карда бошад. бо ки надорад. он гунае ки дар боло суҳбат кардем ва фикронӣ аксари тамошобинонам ҳаст. барои чӣ ин қадар мошин? барои чӣ? баъзе нафаро аспро дӯст медоранд, ба асп муҳаббат доранд. аз ким ки ҷо асп мебиёранд, ман бошам мошинро дӯст медорам. сабаби асли дар ин. бошад.
انبار мегӯянд ба як ҷавон чил ҳунар кам аст. мо варзиш ҳам кардем, тиҷорату чичу ҳамашро. аммо аслан ҳамин халқи мо тоҷик бисёр шоирдӯстдор ҳастему, шоирпарвару ва аксари мо, аксар хусусан мардуми кӯҳистон ҳам маҳорати шеърнависӣ ҳам доранд. аз бузургон, аз классикон шеър медонед ё на? чаро намарамад мешунавем? аз рӯдакӣ гар бар сари нафси худагири мардӣ, бар куру карар нуқта нагири мардӣ. мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигири мардӣ. то ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. мардумони бохирадан дар замон, роҳи донишро ба ҳар гуна забон гир карданду гиромӣ доштанд, то ба санг андар ҳаме бингоштанд. дониш андар дил чароғи равшан аст, ваз наҳаббат бар тани ту ҷавшан аст. ҳар кас дар зиндагӣ мақсад дорад, ҳадаф дорад. умуман мақсади шумо чист? дар ҳамин зиндагӣ чӣ мақсад доред? мақсад доред, надоред? инсон бояд мақсад дошта бошад. бемақсад ҳаёт на он қадар ширин аст. мо пеши худ мақсад мегузорем ва аз дунболи мақсади худ мешем ва ба мақсади худ мерасем. мақсадҳо бисёр, аммо аз ҳама муҳимаш бояд ки коре кунем ки фоидаи мо заррае ҳам бошад ба ҷомеа расад. аз ҳама муҳимаш ҳамин аст. ба соҳибкорони мо чӣ маслиҳат доданед? чун агар бинем як варзишгари муваффақ бошад, дигар ҳама варзишгарон, яъне ки як чемпионро бибинанд, кӯшиш мекунанд равиши ӯро бигиранд, кӯшиш мекунанд аз зиндагии ӯ то ки чизеро ба худ омӯзанд, вале онҳо шавқовар аст, маслиҳати ӯро мегиранд. ростӣ ман ҳар чӣ дидам аз додан дидам. дар дунё ду қавмият ҳаст, яке диҳанда ва дигаре гиранда. шумо кӯшиш кунед аз нафарони диҳанда бошед, аз ҷумлаи диҳанда бошед. ва ин ба монанди онест ки мо як донаи гандумро ба замин мепошем ва он бузург мешавад ва хушҳои бисёр меандозад. он чӣ ки медиҳед ҳамон аз они шумост.
آنچه که در شماست او از شما نیست. هر که آمد به جهان اهل فنا خواهد بود. آن که پاینده و باقی است خدا خواهد بود. ростӣ гоҳ-гоҳ ман бисёр хаста мешавам дар баъдан чизҳо кору фаъолият. аммо шумо хастагии худро дар чӣ мебинед? дар кадом ҳолат хаста мешавед? ё чӣ гуна хастагӣ? вақтҳои охир аз суханони мардум, аз гапҳои мардум. чун бегона гӯяд аҳамияте нест, аммо худӣ мегӯяд ба қалби инсон мезанад. ман рости гап бисёр дар хориҷ кор кардам. чунин гапу хабар нест, аммо ин ҷо дар ҳар як қадама, дар ҳар як рафторат гап мекунам. акнун шумо ҳам ба дил нагиред ин чизҳоро. тамоми бузургона хонда омадаем, ҳамин тавр буд ва мемонад. рости гап бисёртар аз гапҳои бофтаи мардум, аз гапҳои дурӯғи мардум бисёр анаҳнамии шумо бисёртар хаста мекунад. کجا دانند به دلها دل ما که هر یک خنده ما درد دارد. عزیزان دل، در همین جا برنامه به انجام رسید. از شما تشکر می‌خوانیم که وقت خود را با ما صرف کردید و از این برنامه چیزی به خود گرفته باشید. ما نیز خوشحال هستیم. طول چند روزی که با این مرد بودیم در خاطره ما تنها خاکساریش ماند، زیرا بسیار شخصی خاکسار. از ما تنها دعا که خدا دولتش را از این هم زیادتر گرداند و فایدهش بر جامعه و مردم برسد. تا برنامه های دیگر. Здорово.